Ҳар ки дорад дар ҷаҳон гум карда дар замин ва дар замон. Хона мегам занг бизан. Мебахши апа, ассалому алайкум. Ози асали аминут бесе гадое ки яку чӣ меган? Асали аминут бесе. Саломатиён аст, тинҷ. Меша раҳмат соз. Ай ранг рӯтон маълум ай ки бисёр духтари хайрхоҳ метове, ай чашматон маълум ай. Ай лаватон маълум ай ки бисёр духтаре ки ба муомилаи ба мушо. Мақсад гап занака чӣ мегӣ? Мақсади гапи ман ҳаме ки як симай, ду симай, се симай, агар чор симай, мисол агар илоҷиш боша. Барои ми як сомона ми қазоб кашдеси? Не, барои ду сум. Агар боша марҳамат додан гирек. Э саломат бош. Майда ҳами қабда. И 50 дирам ай, 50 дирам ай. Ҳамия додум шукрона ку додарҷон. Ду сум мешид нағз мешид. Раҳмат. Саломат бош. Оҷон, мерам хона телефон мекунам да. Раҳмат. Ҳар ки дор, э додар бес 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 додар. Аба ака. Ма. Чӣ ака? Ҳар ки дорад дар ҷаҳон гум карда. Раҳмат ака. Саломат бошед. Ролтон пулишид. И кадоме будай ки аймара талбанда будай. Додар ягон чӣ мехӯрӣ? Да. Ҳар ки дорад дар ҷаҳон гум карда. Ма бегам мебиём ҳисоб асад мекунам, ҳама борора ҳал кунам, фаҳмидӣ? Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Нағзе ака, созе тиҷе. Саломатиё нағзе. Ай ҳамин нуки мини маълум ай, ай чашматон маълум ай, ай ҳамин чеҳратон маълум ай ки бачаи хайрхоҳ метовӣ. Бачаи ҳами ҳами дили одам месӯхтагӣ бар ин бача метовӣ. Ҳавай гуфтам ки ака мақсад ягом ягом мақсад чи мақсада гап зан. Раст ҳами зоракт хондеса, билдракт хондеса, мақсад чи гап зан? Мақсади ман ҳами акаҷон ки агар як симай, ду симай, се симай дошта боше, агар агар ягон коғази чанд боша, мо хеле бача нестем. Агар боша марҳамат медодем, мо нағз мешид. Гӯш кун, изоно мекашӣ. Айба намедони, як бачаи калон, як бачаи наврас база нашида. Айба нахо одам гадоӣ кунад. Ҳамаи гадоӣ ку ай бекорӣ мешавад. Э бародар, чӣ хеле бекор? Ман се ҷода кор мекунам. Баъди кор гадогӣ мекунам. Манжа, ин хоним ракжиёфти? Ин мин амир я мухоме гирифтагӣ будам ки ҳеч ки бояд надонам. Э мурдимай кофтана. Кофтестадум ки намҷа ҷурата яку ҷиян. Унамо адреси хоната дод. Э, унам ҷияне ки пеши голубой экран зиндагӣ мекунам ӯ? Ман медонам, ҳамои ҳамон неста, ҳамо адреса гирифтам. Ака гап да як бублик бигӣ. Намехӯрам. Э ширин як бигӣ? Не, намехӯрам. Бигӣ? Додам бигӣ, задан бигиред. Баъд? Ту чӣ ба телефонта намебардорӣ? Кай занг задӣ? Ай дина ҳай занг задестам, номрод киштагиай. Бовар кун, манижон, ами дина дар қиди ра истодагӣ бидорам, ами песа хоҳада. Як намуд спринтеро омад, 54. Аксади, чӣ хел? Гуфтум, меши раҳмат. Бишин бибирам та, бепул мебирам та. Э, не, гуфтум, худо мешинам мерам. Бозор рафтест будам, бозори корвон. Не, да бишин. Хай шиштам. Рафтам корвон. Телефонро гум кардам. Телефонта гум кардӣ? О! Хай зато бепул рафтӣ. Зато бепул рафтӣ. Ай Сахова то корвон 3000 рупли. Ки боша? Вали як минут бес. Ҳозир, ҳозир. Салом алейкум ака. Салом алейкум. Шумо дар мехча дар кор нестед? Чӣ? Мехча? Мехча. Э, не, не, ака, не, не. Тоба. Ки буд Саъдӣ? Эй, дирӯ кардам я одам омда маст. Мегӯ шумо дар мехча дар кор нест? Гуфтум, не, не, чо мекунӣ мехчаро дар ин сексия? Деволаро биама. Битона мезани мехча пичақ мешавад. Сексия мегӣ, дуромадан дар пеш дартон саг буд, қариб мегазидаг ман. Э, войма кари накинетам. Ӯ саг намегаза, ӯ ҷурумай. Ҷурата? О. Саг ҷурат боша майли, ҳами ҷурат саг набоша ши. Боиш ки боша, и бовар ки рӯз наметиҳам там. Як дам бигири камтар. Салом алейкум ака. Салом алейкум. Шумо дар мехча дар кор? Мехча? Не гуфтум ку ака, инҷа тада хоставара. Дар кор нест. Бизан ай пи кор ча? Мехча. Тоба, ман ҳами одамода ҳайронам да. Бо ки буд? Бо ҳамун ман. Бо ҳам дидам тақтақ доро, бо ҳамун гап. Шумо мехчи дар кор нест? Э гуфтум не дар кор нест ай. Иҷо тада хоста бурай, бизан бира. Мегум Саъдӣ, ҳамқа хов дорум ки. Бовар кунӣ тара хов намебарам. Ҳамқай хове дорум ки ҳами хонаи тара кофтана монда шидам. Тара кофтана. О меган ку моргазидара хов мебару, духтари бешура не. Бу иш ки боша, э бовар кун безор кардан ай тахтах кардан. Ҳозир, ҳозир. Ва алайкум ассалом. Шумо да мехча дар кор неста? Не, мо хумон дорем мехча. Во, агар не аз се-чор дона битака. Э омад, омад. Салом алейкум, Дилшодҷон. Духтари хушрӯи моро гардем омад, омад. Биё хай салом кун. Эй омад, омад. Хеле сӯзин. Нағзин сӯзин тинҷи. Меша раҳмат соз тинҷи буд? Ҳами нигоҳ мекунам бо дер мекунад. Чӣ дер? Чӣ дер кардам? Ҳами занг задию буромадам Дилшод. Хайт яхта ёхи. Чӣ гап ҳай тинҷи буд файрод кардӣ? Ягон гап нест, ҳама тинҷа. Просто хай одам одама ёд мекунад. Бо ина ба наздикӣ туёмо наздикай ко. Аҳа, тинҷи буд? Тинҷи ҳамо гуфтум ки барамта гуфтум як чалаи заксайку тилло. Як чалаи тиллот гирам. Хай охи бо ба наздикӣ туя бо ҳамо саросима мешем яке чала ёд монда буроя. А, чала барои закс? Барои закс. Ҳама гуфтум размери чиликта намедонистам. Гуфтум хита гирифта барам як чалаи ҳами тиллои пеши пеш. Оли барвақт нест барои чала харидан. Чӣ ба барвақта? О қана монда охи туя. Не, охи яке ма бирава ки отказ кунам туя ба чалаи тилло харидагӣ чӣ мешава? Во. Отказ кунӣ? О, хай одамия чӣ хел инам яке ай лавза мегардам мегӯм ма тара намегирам. Ба чалаи харидагӣ тилло чӣ мешава? Ҳи то отказ кунӣ мегӣ? Ту шукр бугӯ ма тара гирифтесам. Не, ма шукр мегӯм. Хай одамия ина ту ози мада чалаи тиллоро мехарӣ, ина саросима шидаӣ. Мегӣ ки бирем размери чалата бигирем, чалаи тилло мехарам. Бирава ки ма ҳами туя отказ мекунам, ма тара намегирам, ба чалаи тиллои харидагӣ чӣ мешава? Ҳеҷ гап намешава. Тилло тиллои нағз мегирем. Хай ҳамун тиллоро бо гашта мегирӣ, дандоното мекунӣ. Ҳеҷ гап надора, ягон ҷои зарар надора. Ягон дандонто мегирӣ, тилло мекунӣ. Дандон? Ҳо. Худоро шукр ку, 32 дандоном 100%, ягон проблема надора дандонаком. Вақте ки ту туя отказ мекунӣ ку, хай ман ҳами ямуш мезанам, дандонот мереза. Ана ба ҳамун чали тиллоро мегирӣ, дандоното тилло мекунӣ.